ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созаен тинҷаен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз бардруи азиз 18 майи соли 2024 1000 рубли русӣ баробарай ба 118 сомонӣ дар канали Сауду ТВ. бардруи азиз гӯш кунед ки дар канали Сауду ТВ чӣ хеле мошинҳоро майози гап мезанам. Daewoo Nexi астаи Toyota Corolla 1, Vaz Priora, Opel Hatchback, Hyundai Starex, Toyota Mark D, Toyota RAV4, Vaz 2114. чӣ мошине ки бардруи азиз дар видеои пешина комментарияда нависен, мо арзонтар мисол арзоношо барои шуморо ёфтаву зи реклама мекунем, гап мезанем. фақат шумо бардруи азиз барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТВ як дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. дӯстони азиз ке ки ман видеои нав кардам шумода мерава ҳамин подписатсия раҷиқ дем. бардруи азиз ҳатман як лайка биҷиқен. мерем акӯстуста. бардруи азиз бачаи ачкидор навора сар мекунем ва яка мошини имрӯза бо нархи арзон. дар видеои пешина гуфта будем ки Nexi бимон. ина марҳамат бардруи азиз Daewoo Nexi, соли баромадаш солҳои навшаи 2004, сӯзишвориш гази холӣ буда. бардруи азиз объём мотораш 0.7 литр гуфтагиай. хай мисол боз анзда маълумоти бештара мегирем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз нархаш 7000 сомон. хай мисол бо мумкин ягон сум арзон кунад. бардруи азиз мошин дар ҳолати хуб гуфтагиай дар шаҳри Душанбе 7000 сомон фақат газ қатъ яъне ки. номерои телефонаш ҳаст дӯстони азиз. харидори аниқ мисол нигоҳ кунен, харидори аниқ бошен, занг бизанен, қатъ яка маслиҳат кунен. бардруи азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. Toyota Corolla 1, соли баромадаш 2001, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. кузовша фургон гуфтагиай, ранги сафед, объём мотораш 1.6, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот додагиай ки Toyota Corolla дар ҳолати миёна қарор дорад. мошин бардруи азиз японка перекидка мега ҳуҷҷат утилизатсия доштаи бисёр арзон намешава. вариантҳои алиширам дорад. дӯстони азиз мақсад ягон чӣ қати алиш мешида, ягон мошин қати. илтимос бардруи азиз саволҳои мисол нодаркор натиен гуфтагиай, мақсад ки беҳуда ғам натен. дӯстони азиз нархи мошин 40000 сомон ва варианти алиширам дорад. дар видеои пешина яда бародар гуфта ки яка Vaz Prioramon. бардруи азиз марҳамат гӯш кунен, беҳад састаяниш фасонай арзонай ба сумшам. Vaz Priora, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, рангаш сафед. бардруи азиз кузов сидан, объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош 1 сола, срочно фурӯшӣ. бардруи азиз мошин қарор доштаи дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26000 сомонӣ. 26000 сомон бардруи азиз Vaz Priora 2008 сол. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанем бардруи азиз 26000 сомон бихарен. мошин дар шаҳри Душанбе. бардруи азиз як мошинчаи дига бо нархи арзон. Opel Astra F дар кузофи Hatchback, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин, объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагиай ки срочно фурӯшӣ. бардруи азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархи мошин 17000 сомонӣ. танировка дора надора, мисол сорокш буд чидагӣ ҳаст нест, навистагӣ нест. масъалаи танировкаша бардруи азиз солаш 96, 17000 сомон дар ноҳияи шаҳри Туз. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша бардруи азиз занг бизанен, бигӯен ки яка мошинта фурӯхтӣ, нафурӯхтӣ, чақчақ кунед хайбу. дӯстони азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидорора дар видеои оянда насиб иншолло реклама мекунем. мошинай, заминай, хонай, квартира чизе ки боша, дар WhatsApp рӯй кунед.
салом алейкум бародаро, апа хӯрам ками мардори телефони бақват гирифтаги бародаро, бародаро ғариб агар шумо бихарин дар саф кайшотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе дар YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписат закин, лайкора бизанем бародаро. Ай пеш бим бародаро, алиши болуштум, ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо доставка бесплатна, лабоҷо 28 шаҳр на вилоят хатм айшотимо бародаро, доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. Номеремон 907 89 18 18 бародаро. 300 сом мехарид, 400 сом мехарид, лобой телефон бародаро дорим. Лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя. Бародаро ки кадоме мақсад TikTok дорин, YouTube надорин, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе точка бизанем бародаро, точка бизанем, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро. Лайк шапакни. Тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пе шакастмо телефон хариби бардар. Дар пана ихда боши. бисёри бардору гуфтавданд ки ягон старекси арзон бумон. Бардори азиз ина марҳамат гӯш кунед, нархш гарени арзон ай. Хундаи Старекс соли баромадаш 2001, сӯзишвориш нависагӣ нест, коробка мисол мотораш нависагӣ нест, фақат нависагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора. Алиш ҳам мешавад ба ягон Opel қати дӯстони азиз, ягон Opel дошта бошен, алиш мекардаи. Хулоса бардори азиз 2001 ана мошин қарор дора дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки ана Кӯйбешда будай. Нархи мошин 22000 сомон. 22000 сомон мега бардори азиз арзон мекна. бардори азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. ана Toyota Mark II дӯстони азиз соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекна, рангиш сафед, кузов сидан, объем мотораш D. бардори азиз хеле ки гуфтам, объем мотораш D, коробкаш автомат. бардори азиз мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 16500 сомон. срочне арзон мега 16500 сомон. мошин дар шаҳри Душанбе. бардори азиз марҳамат занг бизанен, Toyota Mark II бихарем. бардори азиз Toyota RAV4 соли баромадаш 2003. Toyota RAV4 соли баромадаш 2003, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, объем мотораш D, коробкаш механика. сои мошин маълумот додагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. Дмо ҳуҷҷат дора бардори азиз, европейка мега бе перекидка. тоза ҳайда сони азиз, мошин задагӣ пусидагӣ хеле гапо нест, ҳамаш 100%. айни ҳол мошин қарор доштаи дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 78000 сомонӣ. марҳамат бардори азиз, Toyota RAV4 2003 метавонем ки 78000 сомон бихарен. чӣ хеле ки гуфтам, мошин дар шаҳри Душанбе. номерои телефонаш аст бардори азиз, харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанен. ва бардори азиз, касе ки лайк ҷиқидагӣ нест, ҳатман як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқем. бисёри бардорои Россия гуфтавданд ки ягон ана ВАЗ 2114 мон. марҳамат бардорои азиз, мошинчаи молодёжни, состояниш ҳам гарини хидмда маъқул шид, тенҷи бадай. ВАЗ 2114 соли баромадаш 2013, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 1.7 литр, коробкаш механика. сои мошин маълумот додагие ки срочно фурӯхта мешавад, конкретни харидоро боша занг бизана, бо чақчақ мекунем, яъне ки бо арзон мекунем мега. бардори азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 29000 сомон. мошинча гарини хушубда, яъне ки 29000 сомон мега. бардори азиз, гуфтесам ки касе харидор бошен, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанен, бо қатитон чақчақ мекуна. дӯстони азиз, бад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки чӣ хеле мошинҳои арзон рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд.
Ака махуд шид нашид бардури азиз ана барои пешравии мо як дона лайки бепула баҷиқен чӣ мошине ки бардури азиз дар наво рози ана диден бисёр нависта будем ки амхели мошин монака амхели мошинмон чӣ мошине ки гуфтем бардури азиз мо ҳаракат карда барои шуморо реклама кардем. дӯстони азиз шуморо метавонед ки дар ҳамин видеоҳози комментарияда бинависен мошини маъқули дилтона форатон ки мисол нархошон чанд шудаги комментарияда бинависен. ма дар видеои оянда насиб иншоалло ягонта арзонтар роӣ кардам барои шуморо ҳамхел реклама мекунам. шумо ҳам ягон замин дорен хона дорен квартира дорен метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зурш мекунем. ҳатман лайк бижиқен ана форатон ки видеоҳои ҳамхели мошинҳои арзон бихарен каналда подписатсия кунед видеои ма шумода мерава. Хаяка.